Салому алайкум, дӯстони азиз. Имрӯзаги навори мо боз як хонаи фурӯшӣ мешавад. Манзили мо ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ, вилояти Хатлон, деҳаи Ленинград якум мешавад, дӯстони азиз. Ай остановка гузаштем, якум поворот ҳам мебинед, дӯстони азиз. Хонамон ҳамин хона мешавад, дӯстони азиз. 15 сотих зиёдтар аст, камтар, дӯстони азиз. Хонара ба шумо нишон медиҳем. Видеора бо диққат то охириша тамошо кунед, дӯстони азиз. 15 сотих, дӯстони азиз. Хонара нав ай сохтмон баровардагия. Як ҳавлиро барои шумо нишон медиҳем, тамошо кунед, дӯстони азиз. Хоб, тақрибан хелиш 21 метр, 22 метр ҳам хеле аст. Исташ дароз аст, дӯстони азиз. Анакун хонара бинед, дӯстони азиз, тамошо кунед хонара. Ҳавлимон ҳамин мешавад. Гидо ҳавли ҳамаш стяжка кардагия, ҳавз дорад. Ипара ина сохтмон рафтеста, ҳам хеле истодааст. Ошхона, кухня, уҷа ҳаммом, баня дорад. Рост бошад, оғилхона мешавад, дӯстони азиз. Метавонад, ки ин ҳавлира ду тақсим карда, ду хоҷагӣ зиндагӣ кунанд. Мақсад, қафои оғилхонада муҷои кӯчаи калон шидагия. Мақсад, айбобайн ду тақсим мекунед, ду хоҷагӣ бемалол зиндагӣ кардан мегирад. Анакун бошад, дӯстони азиз, ипарада ҳезимхона, мурхона мондагӣ истодааст. Акнун бошад, барои шумо хонара нишон медиҳем, тамошо кунед, дӯстони азиз. Хоб, даромадгоҳмон як веранди калон аст. Хоб, тақрибан 4 ба 8 метр дарозиш мешавад. Таш пол аст, дӯстони азиз. Барои ина иҷа тапчан аст, подвал дорад, веранд. Тамошо кунед, дӯстони азиз, хонара. Акнун бошад, дарунги хона мезгарем. Исо ина, дӯстони азиз, хонаги дарунгиша тамошо кунед. Тирезош пластик мондагӣ, атлас задагӣ. Размери ин хонамон 4 ба 4 мешавад. Ина, дӯстони азиз, мақсад, хонара нав сохтагӣ нестанд, хонара ремонт кардагианд, реставратсия, ремонт кардагианд. Ина ишам тамошо кунед, дӯстони азиз. Инам размери хонамон, размераш 4 ба 4 мешавад. Тамошо кунед, мақсад, косметика кардагианд. Заминош шурпур нест неки. Ин, дӯстони азиз, ҳозир қафодам ду хона дига дорад, ушам барои шумо нишон медиҳем, тамошо кунед. Ҳавз дорад, дӯстони азиз. Ҳавзи парада тақрибан як 10 тон мумкин об равад, плюс минус. Ина ҳавзашам чиқирад, дӯстони азиз. Ана акнун қафо мезгарем, ҳозир ушам нишон медиҳем барои шумо. Қафои хонада бо дутаи дига меҳмонхона аст, дӯстони азиз. Вайшам барои шумо нишон медиҳем. Ремонт кардагиам, нав ай сохтмон баромадааст. Тамошо мекунем, дӯстони азиз. Хоб, светош гирон. Ин хонаода обои задагиам, тамошо кунем, дӯстони азиз. Ҳама тагаш пол аст, тирезош пластиковый. Тамошо кунем, размери хонамон 4 ба 4 меям, плюс минус тахминан ҳаст. Размери 4 ба 4. Ина, дӯстони азиз, ин хонамонам размерашам 4 ба 4. Ҳам хеле хона тайёр, краска карда мондагия, косметикаш тайёр аст, дӯстони азиз. Бемалол даромада зиндагӣ кардан мегирем. Анакун тарафи оғилхонош мезгарем. Хоб, дӯстони азиз, иҷода гуфтам, метавонем, ки ошхона, кухня, уҷа ҳаммом, ҳоҷатхона тайёр аст, дӯстони азиз. Тарафи оғилхонаш медем, як нишон медиҳем. Пара акун ҳезимхонашам хеле истодааст. Агроташ нағза, метавонем, ки ягон деҳқонӣ кунем. Заминош шур нест, мақсад, ки ягон чи коре мешавад деҳқонӣ карда. И пара ина мардум ду хоҷагӣ карда мондагӣ. Ипараш ина тақсим карда, ипараш ина як оғилхона нав сохта, зиндагӣ карда. Хуллас, метавонед, ки шумо ояндада ду хоҷагӣ зиндагӣ карда метавонед, тақсим карда. Қафош уже кӯча шидагия, границамон то ҳамин сеткара мешавад, дӯстони азиз. Мақсад, метавонед забор карда, маҳкам карда рафтан мегиред. Қафош кӯча ҳам хеле. Хуллас, аз 15 сотиқ зиёдтар аст, плюс минус ҳам хеле аст, дӯстони азиз. Ҳам хеле замина тамошо кунед. Ҳама интизорат. Нархаш 870 ҳазор сомонӣ. Иншоалло, бо савдо мешавад, дӯстони азиз, бо муомила дорад. Мақсад, ду хоҷага бемалол зиндагӣ карда мегирад, иншоалло. Ҳуҷҷатҳош 100%. Масъалаи об бошад, бемалол об омада мегирад. Ҳавзам дорад, дӯстони азиз. Хуллас, рақамҳо дар зери навор, бемалол занг зада муроҷиат кунед. 870 ҳазор сомонӣ, дӯстони азиз. Бемалол занг зада муроҷиат кунед дар Ватсап, дӯстони азиз. Стяжкош навай, сохтмонаш ҳамаш нав, яъне ки реставратсия карда, штукатуркаша, травертин, даруну берун ҳамаша аз нол хушрӯ карда, ремонт кардагӣ, дӯстони азиз. Худатон биёед, хонаро як бор бинед. Манзили мо ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ, вилояти Хатлон, деҳаи Ленинград якум, баъди остановка якум кӯча медонед, дӯстони азиз, омада мекунед. Рақамҳо дар зери навор, занг занед.